ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо дар канали роҳнамо ҳастед. Бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳадов. чӣ хеле ки шумо медонед, ҳар сол телефонҳои нав ба нав мебарад ва секретни кодҳо низ нав ба нав мебарояд. имрӯз дар бораи якчанд секретни кодҳои iPhone, Android, Redmi, Samsung ва ғайраҳо гуфта мегузарам. донистани ин кодҳо албатта шуморо ба ҳайрат мемонад. видеои имрӯзаи мо бисёр як видеои ҷолиб мешавад. шуморо лозим аст ки дар як ҷои роҳат нишинед, видеоро то ба охир тамошо кунед, то аз маълумотҳои беҳтарин бехабар намонед. дӯстони азиз, дар сомонаи мо яъни alabum.com се имконияти беҳтарин ба шумо пешниҳод карда мешавад. имконияти якум, аз ҳамин рӯ сар карда касоне ки тариқи сайти мо alabum.com телефон заказ мекунанд, телефонҳоро то Тоҷикистон, Душанбе ва Хуҷанд дастрас мекунем. фарқ надорад як даст ё ин ки оптум равон мекунем. имконияти дуюми мо бошад, касоне ки 5 телефон заказ мекунанд, ба онҳо аксияи хеле хуб мешавад. яъне бо дӯстонатон маслиҳат карда мекунед ё ин ки бо ҳамкорон агар шумо маслиҳат карда 5 телефон заказ кунед, ба шумо аксияи хеле хуб мешавад. имконияти сеюми мо бошад, мо аксия доштем то 20 июл. бисёр бачаҳо занг зада хоҳиш карданд ки муҳлати ҳаминро каме дароз кунем. баъзеашон маошашонро дар охири моҳ мегирифтанд, баъзеашон дар аввали моҳ мегирифтанд. аз ҳамин рӯ сар карда касоне ки аз сайти alabum.com телефон заказ мекунанд, ба онҳо як тӯҳфа ё смартчаси ё як повербанд ё ин ки ҷойстик падарка равон мекунем. расмиашон дар сайти alabum.com ҳаст, дар омада бинед, нархҳояшон ҳам ҳаст, вале касоне ки телефон заказ мекунанд, ба онҳо яктоаш падарка меравад. дӯстони азиз, мо на ҳама вақт ин қадар добрӣ мешавем. ҳоло имконият ҳаст, занг занед, заказ кунед. имкониятро аз даст надиҳед. хуб дӯстони азиз, сараввал аз кодҳои телефони Redmi оғоз мекунем. звёздочка решётка звёздочка решётка 6484 решётка звёздочка решётка звёздочка. дар телефон секретни меню кушода мешавад ки барои муайян кардани айбҳои телефони Redmi асосан истифода мекунанд. ин код зиёдтар ҳангоми харидани телефонҳои Redmi аз даст, яъне беӯ лозим меояд. инҷо шумо метавонед бинед ки экрани телефон чӣ хел кор мекунад, дар ягон ҷояш шикастагӣ ҳаст ё не. хулоса кори вибратор, динамик, микрофон, камераи пешқафо ҳамаашро муайян карда метавонед. дар телефонҳои Samsung бошад, ин меню бо ёрии звёздочка решётка 0 звёздочка решётка кушода мешавад. боварӣ дорам ки инро қариб аксарият медонанд ва оиди ин дар канал низ видео доштем. дӯстон, хотиррасон мекунам ки аввал оиди кодҳо дақиқ ва муайян маълумот гиред, баъдан онҳоро истифода кунед, чунки надониста истифода кардан баъзеаш ба телефонатон зарар карданаш мумкин аст. коди дигар звёздочка решётка звёздочка решётка 3646 633 решётка звёздочка решётка звёздочка. ин код инженери менюро дар телефонҳои Redmi мекушояд. танҳо Redmi-ое ки протсессорашон Mediatek аст кор мекунаду халос. масалан дар телефонҳои Note 8 Pro, Redmi 9 ва ғайраҳо кор кард. ин код танҳо барои онҳое ки телефонро хуб мефаҳманд тавсия медиҳам. агар надониста ба ягон функсияш дароед, эҳтимоли аз даст рафтани чизҳои зарурии телефон дар назар аст. аз ин рӯ эҳтиёт бошед. дар дигар телефонҳои Android бошад, тариқи коди звёздочка решётка звёздочка решётка 46 36 решётка звёздочка решётка звёздочка ин функсия мебарояд. ин ҳам яке аз кодҳои популярне аст ки қариб аксарият дар борааш маълумот доранд. дӯстон, ҳамаи ин кодҳо беасос нестанд. аксарияти инҳо ягон калимаи махфии махсусро нишон медиҳанд. масалан 4 аз рӯи клавиатура I, 6 N, C F, 6 охирон ҳарфи клавиатура яъне О, дар якҷоягӣ инфо, информатсия оиди телефон. хуб, биёед якчанд код барои дӯстдорони iPhone мегӯям. баъдан дар бораи кодҳои симкарта низ гуфта мегузарам. решётка 3370 решётка. ин код дровкаи EFR-ро гирон мекунад ки барои беҳтар ва бехатарии хати алоқа дар iPhone истифода мешавад, вале гирон будани ин функсия зарядро зиёд талаб мекунад. агар хомӯш карданӣ шудед, ин кодро такроран занед. коди дигар звёздочка решётка 33 решётка. маълумот оиди занкҳои баромад ҳангоми маҳдудшавӣ.
звездочка решетка 5005 звездочка 7672 решетка. Информация оиди ширкати iPhone. Звездочка решетка 30 решетка. ин код дар iPhone зангҳои номуайян яъне неизвестни номерро муайян мекунад, лекин ҳангоми гирон будани ин функсия аз симкарта пул ситонда мешавад. барои хомӯш кардани ин решетка 30 решетка. дар Android бошад, барои муайян кардани секретни номер звездочка решетка 31 решетка истифода мешавад. чӣ хеле қайд кардам, ин услуга полакӣ ҳаст. хомӯш карданаш решетка 31 решетка. агар мехоҳед телефонатон зайнид, яъне машғул нашавад, ҳангоми суҳбат касе ба шумо занг зад, зангро қабул кунад, пас звездочка 43 решетка трубкаро пахш кунед. ин аждани визовро фаъол мекунад, яъне ҳангоме ки шумо зайни ҳастед, касе занг зад, зангҳоро қабул мекунад. хомӯш карданаш бошад решетка 43 решетка. дӯстон, ҳангоми хомӯш ё недоступен будани телефонатон намехоҳед ки зангҳоятон беҷавоб монад, пас звездочка 62 звездочка номери телефон решетка, яъне симкартаи дуюматон ё ин ки ягон телефони шахси наздикатонро метавонед рақамашро занед. ҳар вақте ки телефони шумо хомӯш мешавад ё ин ки недоступен мешавад, касе ба шумо занг зад, зангҳо ба тарзи автоматикӣ ба ҳамон номер переадресатсия мешаванд. лекин аз ҳар як дақиқаи суҳбат маблағ ситонда мешавад. аз зангҳо бошад, маблағ ситонда намешавад. вақте ки ҷавоб дода суҳбат кардед, баъдан пул ситонда мешавад. барои хомӯш кардани ҳамаи ин переадресатсияҳо метавонед решетка 004 решеткаро истифода кунед. хуб дӯстони азиз, як чиз дигарро такроран мегӯям ки ҳангоми истифодаи кодҳо эҳтиёткорона ва бодиққат бошед. сараввал ҳамаи маълумотро оиди он код гиред, баъдан истифода кунед. хуб дӯстони азиз, ин буд якчанд маълумоте ки оиди секретни кодҳо гуфта гузаштам. видеоро ба ёру дӯстони худ фиристед то онҳо низ огаҳ бошанд. ба канал обуна шавед ва лайкро ҳам фаромӯш накунед. хайр.